дуруди зиёд дӯстони азизи ман. Кунин имрӯз ман тасмим гирифтам ки як чизе ки барои худам зарур медонам, гумон мекунам ки барои баъзан нафари шумо низ шояд зарур бошад. хуб, чӣ гуфтанӣ ҳастам? беҳуда бузургони мо нагуфтаанд ки пои худро чени курпачаатон дароз кунед. як сабабе дорад, як ҳолате дорад. дар ин ҷо ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? аз яку яки шумо хоҳиш мекунам ки ба ҳар кас дар зиндагӣ бовар накунед. гапи ҳар касро гӯш накунед. аз зӯри панҷаи худтон намонед. зеро ки дурӯғ аст. шояд бошанд аз садҳо 5-6, гумон намекунам ки аз ин зиёд бошад. чанд қадаре метавонед худатонро дӯст доред? чанд қадаре метавонед барои худатон меҳнат кунед? ба умеди ҳеҷ кас набошед. ҳеҷ кас кори шуморо кардан наметавонад. рӯзе ки аз худатон мондед, донед ки аз олам мемонед. ин гапи ман сабабе дорад. аз ин хотир агар ки шумо хоҳед як корро кардан, танҳо ба худатон бовар кунед. замоне ки шумо ба худатон боварӣ пайдо мекунед, имконоти анҷом додани ҳамон корро доред. то шумо худатонро бовар накунед, ягон коратонро пеш бурдан чиз наметавонед. шояд нафарҳое дар зиндагӣ барои шумо пайдо шаванд ки гуман барояд ин мекунам, он мекунам, то осмона ваъдатон диҳам. боз такрор мекунам ки ҳама кори дунё ҳисоб китоби худашро дорад. беҳуда фурсататонро, беҳуда вақтатонро ба он нафаре ки шуморо дарк намекунад, ба он нафаре ки арзиши шуморо намедонад, нагзаронед. дар ҳамин дунё як бор ба ҳастӣ чашм мекушед, ҳаракат кунед ки ҳамин як бор омадантон инсон будани худатонро фаҳмед. боз такрор месозам. ба умеди касе нашавед. зеро одамгариро ҳар кас наметавонад. шояд шумо рӯзҳо, моҳҳо, солҳо барои як нафар вақт ҷудо мекунед. он нафарам шояд аз ғам, аз дард, дар ғурбат барои шумо бошад, дар ғарибӣ бошад, гӯяд шуморо дарк мекунам, локин вақто ки хараш аз об гузашт, шуморо фаромӯш мекунад. баъд аз он пушаймон мешавед. пушаймонӣ надорад суд. аз ин хотир ҳамин як соат бо худатон будан авлотар аст ки солҳо бо як носазо бошед. як соат арзиши худатонро худатон агар ҳис кунед, шумо гӯед ки дигар шахсият ҳастед. ҳамин аст ҳаёт. ба як кас бовар мекунед, ба як кас эътимод мекунед. мехоҳед ки дарди дилатонро ба як кас расонед. боз такрортон мекунам. ҳаракат кунед ки нафаре ки бовараш мекунед хато накунед. зеро таҷрибаи ҳаёт нишон медиҳад ки арзиши шумо дар дасти шумо аст.
беҳуда ҷонтонро барои як кас надиҳед. беҳуда меҳнат накунед. агар ки ӯ ҳамчун як инсон шуморо дарк кунаду қадр кунад, боке надорад. вақто ки шуморо дарк намекунаду қадр намекунад, бефоида аст ҷонкани шумо. сарбаландӣ гар бихоҳӣ бо ҳама якранг бош. сарбаландӣ гар бихоҳӣ бо ҳама якранг бош. қолин аз садранг будан зери по уфтодааст. ин гап ҷои худашро меёбад ва ба кӣ вобастагӣ дорад низ муайян мегардад. аз ин хотир дӯстони азизи ман, хоҳиш аст аз ҳар яки шумо ки аз панҷаи қуввати худатон намонед. ба умеди як нафари дигар набошед. танҳо як нафаре ки шуморо танҳо намебинад эзиди покаст аст. албатта гапи ман дар бораи падару модар нест. ҳар як кас ҷои худашро дорад, локин интихоби он нафаре ки ҳамроҳи ӯ гап мезанед, он нафаре ки дӯсташ мешуморед ё як нафари наздиктари худ медонед, гапи ман дар бораи анҳамонҳо ҳаст. ҳаракат кунед ки арзишатонро аз даст надиҳед. зеро инсонгариро ҳар одам наметавонад. майлаш ҳар чӣ бошӣ бош, одам набудан хуб нест. худованд нигаҳбонтон бошад.